мақомоти ҳукумати тоҷикистон барои танзим ва поин овардани нархи маҳсулоти ниёзи аввалия ба хусус картошка аз ҳисоби захираҳои давлатӣ як миқдор чунин маҳсулотро бо қиматҳои поинтар ворди бозорҳои бузурги Душанбе кардааст. ин иқдом қабл аз оғози моҳи шарифи рамазон гирифта шуд. сокинон барои дарёфти маҳсулоти арзонтар дар назди дукону мошинҳои захираҳои давлатӣ навбатпоӣ мекунанд. қимата аслан агар мо бинем ин захираи ҳукумата ҳозир ки мо харидем ба нархи арзона аслан дар бозор қимата 8 сомай. И ба рамазонам туғри намегирад, ба ҳамин аввали имрӯза ҳичи баробар нест. рӯзҳои ахир дар бархи бозорҳои минтақаҳо ба якбора то ҳудуди 15 сомонӣ боло рафтани қимати 1 кило картошкаи ҳосили нав мардумро нигарон карда буд. ҳатто дар бархи бозорҳои шимоли кишвар миёни харидорон барои навбат дар хариди картошка ҷанҷолу кашмакашиҳо рух додааст. дар бозорҳои пойтахт низ болоравӣ ба якбораи қимати картошка ба назар мерасид, аммо таи 2 рӯзи ахир то ҳадде пеши роҳи болоравӣ нархи картошка гирифта шуд. сабаби қимат данш камай маҳсулот камай амисол навга ки навдором мисал 100 кило 200 кило медорад мақсад бисёр намедорад. ҳоло дар бозорҳои Душанбе қимати 1 кило картошкаи ҳосили соли гузашта ба 7.5-8 сомонӣ ва картошкаи ҳосили нав ба 10 сомонӣ баробар аст. тақрибан чанд ҳафта пеш 1 кило картошка дар бозорҳои Душанбе ҳудуди 4 сомонӣ буд. тоҷирон мегӯянд дар ҳамин рӯзҳои соли гузашта 1 кило картошка ҳудуди 3 сомонӣ қимат дошт. соли гузашта то 3 кило дара аму картошкое ки ай Покистон ворид мешид ай бо ҳамин маҳсчо 100% дастрас мешид, 100% медоромад. ҳамин имсол айсоби нами карантина, айсоби рай нами граница маҳкам ай тарафи Покистон айваю ай уҷо наомадест, фақат ай российский вози ам ворид шидест, бо ай хидмонам аст шикрона худо на панҷакен. як сабаби дигари гароншавии нархи картошкаро кишоварзон марбут ба ҳавои сарду бориши барф дар моҳи апрел медонанд, ки бардоштани ҳосили навро тақрибан то 15-20 рӯз ба таъхир андохтааст. болоравии бесобиқаи қимати картошка дар Тоҷикистон дар ҳолест, ки як рӯзро рӯзи иди картошка эълон карданд ва дар он рӯз молу маҳсулот бо қиматҳои поин ба мардум пешниҳод мешавад. ҳамчунин тасмим гирифта шудааст, ки масоҳати кишти ин зироати ба истилоҳ нони дуввум тавсея дода шавад.